тоҷикистон як қолин як тиллаҳо рехта қуввату тавоноят кунад. ҷашни сада муборак боша акаисмон. ҳаракат кардем аз пора бачо маҳмез кунем ба сӯи парчам. офарин офарин офарин. алло файрод дорам шуморо. аллодин аввало ғалаба муборак бошад. наим човандоз ҷашни сада муборак бошад. ғалаба насиби яке аз беҳтарин човандозони вилояти хатлон наим паҳлавон бо асби ҳоҷи холбой асбо лақаби бойка. ғалаба муборак бошад. Бабу! Бабу! Kan jeg stå ved så? Jeg bjør katt selv!